моро агар гӯш андоза чизе ғайри варзиш дар нахоҳед ёфт. мо ба онҳое мегӯем ки варзишро дӯст медоранд ва онро сабки зиндагии хеш қарор доданд. дар фазои варзишӣ зиндагӣ кардан ширинтарин лаҳазот аст ки инро ҳамонҳое мефаҳманд ки бо мо як роҳро тай месозанд. сухан соҳиби худро меёбад. фирдавси хурсанд барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро оғоз мекунад. Патрик де Костер, агенти футболбози машҳур Кевин де Бройне бо шикояти худи футболбози белгиягӣ ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ барои пурсупост бурда шуд ва ӯро чанд соли маҳбас таҳдид мекунад. гуфта мешавад ки Кевин де Бройне мавсими 2013-2014 замоне ки дар дастаи Волсбург фаъолият мебурд, маошашро он тарзе ки дар шартнома қайд шуда буд намегирифт ва ӯ ҳоли ҳозир дар ин моҷаро агенти худро гунаҳгор месозад. дар ин баробар маоши футболбоз тариқи мамлакати Лихтенштейн мегузашт ва онҳо дар ин маврид гузориш накарданд. хулас ба иттилои Daily Mail ҳоли ҳозир агент дар маҳбас қарор дорад ва ояндаи ӯ норӯшан боқӣ мондааст. хулас фаҳмидед, болои он ки Кевин де Бройне ҳоли ҳозир дар Манчестер анқариб 5 баробар зиёд аз замони дар Волсбург буданаш маоши зиёд мегирад, ҳамону тангоҳии кадом вақте гум кардаашро суроғ дорад. дар мо як мақол аст ку одам ҳамон қадар бой шавад, ҳамон қадари дигар хасис мешавад. Пеп Гвардиола сармураббии дастаи Манчестер Сити дар Барселона ин чӣ маъно дорад? хулас аксҳои Гвардиола дар кӯчаҳои шаҳри Барселонаи Каталония дар саҳифаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд ва ин афсонаи гузариши Мессиро ба Сити ба ҳақиқат наздиктар намуд. саҳифаи иҷтимоии тарабхонаи машҳури Као аксеро расонаӣ кард ки онҷо Гвардиолаи тосар бо яке аз ошпазҳои номии тарабхонаи мазкур қарор доранд. пойгоҳи иттилоотии Эл Чирингито ҳадс баро мезанад ки Гвардиола барои вохӯрӣ бо Месси чанд рӯз аст ба Каталония омадааст ва трансфери мазкурро пайгирӣ мекунад. гузариши Месси ҳоло ҳам номаълум аст. ман намедонам онҳо чиро интизоранд. 2 сол пеш Роналду дирӯз гуфт мерам фарду дар Ювентус буд. марда як гап дорад ку. Марко Ройс ба майдони футбол бармегардад. шумо аллакай медонед ки футболбози пояҳои шишагин дошта 7 моҳшу дар майдони футбол рақобат накардааст. инак баъди осеби тӯлонӣ ниҳоятан ӯ дар саҳифаи иҷтимоиаш навишт ки ман худро хеле хуб ҳис мекунам ва ҳафтаи гузашта ба тамринҳои дастаҷамонаи дастаи Барусия баргаштам. директори варзишии даста Михаил Цорк тасдиқ кардааст ки Марко Ройс дар тамрин аст ва имрӯз ман дидам ки чӣ хелу бо ҳамон сабки зебояш бо ҳамдастаҳош тамрин мекунад, гуфтааст Михаил Цорк. ин якумин бор нест ки Ройс аз ғояти осеб чандин моҳ наметавонад ба майдон баргардад. шумо аллакай медонед ки Алексей Миранчук заминҳои паҳновари Русияро бо майдонҳои сабзи Италия иваз менамояд. аз дастаи Локомотиви Москва ба дастаи Аталантаи Италия гузариш намудани Миранчук сару садоҳоеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба бор овардааст. ҳатто худи русҳо ба муваффақшавии Миранчук дар дастаи наваш боварӣ надоранд. болои ин ҳам омехтагии андешаҳо журналисти машҳури итолиёвӣ Микаэл Брага назари мусбит дорад ва бо ин гуфтаҳош ӯ даҳони хейтерҳои Миранчукро қуфл зад. ӯ гуфтааст ки Миранчук роҳи дурустро интихоб намуд. ӯ ҳоли ҳозир дар сину соле аст ки бояд дар дастаҳои бузургтари аврупоӣ фаъолият бубарад. дар Аталанта барои рушду инкишоф ёфтани касбияти Миранчук имкониятҳо зиёдтаранд аз оне ки дар Локомотиви Москва аст. Аталанта бозиҳои ҳуҷумкорро ба роҳ мемонад ва футболбозон сифати хуби бозиро нишон медиҳанд. барои бергамиҳо мушкил мешавад натиҷаи мавсими гузаштаро такрор намудан, вале ба назари ман имсол Миранчук яке аз беҳтарин футболбозони серия А мешавад, гуфтааст журналисти итолиёвӣ Микаэл Брага. мистер Микаэл Брага, агар Миранчук беҳтарин футболбози серия А шавад, пас ба Лукакову, Роналдову, Дибалаву, Санчесу дигарҳо расонед ки унҷоро тарк намоянд. Миранчук омад. Миранчук аз чемпионати Русия. Пол Мерсон, собиқ футболбози дастаи Арсенал ва ҳоло таҳлилгари футболи Аврупо, дар мавриди нархи Месси назари худро дорад. шояд дастаи каталонӣ ду пой дар як мӯза нархи Мессиро аз 500 миллион евро кам накунад, чун ба беҳтарин футболбози сайёра будани Месси касе шубҳа надорад.
غیر پول مرسون. میدونید او دیروز در یک کلونکه نوشته‌اش در دیلی ستار مسی رو چی گفت؟ مسی دیگر بهترین بازیگر دنیا نیست. 500 میلیون برای مسی مدیان برای چی؟ برای اون که ببینن چه خیلی کاریر او به آخر میرسد. ما رو درست نفهمید. مسی بهترین فوتبالباز دنیا بود ولی زمانه دیگر شد. با چنین نرخ شرطنامه بستن توکل بزرگ است. روزهای بهترین مسی پسی سر شدند. اگر او واقعا میخواهد که خود را در چمپیونات های دیگر سنجد این خوب است. برای دسته‌ای که او را میخرد شرایط فراهم میآید که معاش او را کم نمایند از آنی که تو امروز میگرفت. مسی یکی از بهترین فوتبالباز دنیاست و برای او دیگر پول لازم نیست، گفته است پول مرسون. امسال گپ و کلوچه‌ها فقط در مورد مسی شد. یگان کس درباره کسی دیگر پروا ندارد. سال گذشته یاد دارد که سرخط تمام رسانه‌های اطلاعاتی موضوع گزارش نیمار با بارسلونا بود. امسال در این مورد هیچ گپ نیست. دسته بارس نیز در این مورد تماما سخن نگفت. خلاص نیمار دید که کسی در موردش فکر نمیکند به خلاصه آمد که در پاریس باقی بماند. من خواهش در دسته پس‌ژ باقی ماندن را دارم و می‌خواهم بار دیگر به فینال لیگ چمپیون‌ها راه یابیم و با این وسیله در تاریخ دسته پاریژی اسم خود را با خطهای زرین بنویسیم. ما می‌خواهیم با دستاوردهای نوئیل گردیم که دسته تا حال نوئیل نگشته است، گفته است نیمار. با فکر شما حاضر دسته بارس اگر نیمار را بخرد او نمی‌رود؟ در گپش می‌ایستد. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.